Салом, духтарам акаса, хуш омаден ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастем. Хеле ки духтарам, ма шумо да ваъда додагӣ будам ки видеои ояндада иншоалло ма ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. имрӯз мехоҳам ки ба ҳамаи саволҳои додагии шумо ман ҷавоб диҳам. гарчанде ки ба бисёр саволҳои шумо ман дар комментариҳо ҷавоб додагӣ ҳастам, вале саволҳо боз такрор мешаванд, бисёр мешаванд. Барои ҳамин хостам ки як видео карда ҳамаи саволҳои шумода ҷавоб диҳам. занону бонувоне ки нав ба канали мо пайваст шуданд, обуна шуданд, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям духтаро. ман хеле аз он шодам ки сафи подписчикои мо зиёд шудесай, сафи бонувони меҳрубон, занони ширинсухан зиёд шудесай. албатта комментариҳои негативниам ҳастанд, вале комментариҳои хуб бештаранд ки ман ба ҳамаи шумо миннатдорам. апаву хоҳарони азиз, суханҳои хеле хуб менависен, дар ҳаққи мо дуоҳои нек мекунен. худоҷон шумодам чӣ нияту орзуи неке ки дорен насиб гардонатон ва нисбати як шахси дигар, шахси бегона орзу ниятҳои нек мекунен. албатта аллоҳи меҳрубон шумода чанд карата зиёдӣ медиҳад. саволи аввал, маълумот дар бораи худам. ман 34 сола ҳастам. худо ба шукр соҳиби 3 фарзанд ҳастам, як писар ва 2 духтар. бачаи калоним моҳи май иншоаллоҳ ки 14 сола мешавад. духтари калоним моҳи февралда иншоаллоҳ 11 сола мешавад ва рувейдам ҳамин 3 октябр 4 сола шид. ман маълумоти олӣ дорам. донишгоҳи миллия хатмкардагӣ ҳастам. факултети журналистика ва тарҷумонӣ, забони англисӣ арабӣ. ғайри ин ман курси кулинарниям хатм кардагиам, вале дар ҳеҷ ҷо кор намекунам, хонашинам, барое ки шавҳарам иҷозат намедиҳанд. савол дар бораи хонамон дар Тоҷикистон, барои чӣ ҷоя фурӯхтам, ягом айб дошт, чанд сум буд, чанд сум фурӯхтем, гуфтам хеле саволо медиҳанд духтаро. хонамон ягон айб надошт духтаро. мо план монда буд омадан имороту, лекин мо фикр намекардем ки ҳамин солҳои наздик мебиёем. барои ҳамун вай хонаи мо барои худмон ремонт кардагӣ будем. касе ки видеои мои пеш тамошо мекард медона ки мо ҳамаи маҳсулотҳое ки дар уҷо истифода бурдагием, ҳама маҳсулотҳои мо качествениянд, ҳама чия барои худмон кардагием. дизайнерский ремонтша ма худам интернет дида, хонда, маълумотҳои ҷамъ карда ҳамроҳи шавҳарам дизайнериша худмон кардагием. мо ҳардумон фикр карда ҳама деталёша, ҳама ҷои ҳам хоная бо табъи худмон кардем. барои худмон, барои кӯдакомон кардагӣ будем. мо намедонистем ки мо вай хонаи дарав мефурӯшем. ҳамуда мо бисёри бад вай хонада расход кардагӣ будем, лекин афсӯс ки бо маблағи кам фурӯхтем. хайр насиб да ҳамин будай, ҳар чизе ки аллоҳ хост ҳамон мешавад. то ҳоле ман барои вай хонамон зиқ мешавам, кӯдакомонам зиқ мешаванд барои хонамон, барои Тоҷикистони азизмон зиқ мешавем. асос барои падару модарамон зиқ мешавем. дори ай падару модар хеле душвор будай духтаро, и чиза мо нафаҳмидем. мо ҳар сол тез ҳамин хориҷа рафтан мегирифтем, лекин ки мо бо бармегаштем мо ия ҳис намекардем. акнун мо фаҳмидем ки вақте ки ту дур ай ватан будастӣ, тамоман наметонистӣ. ҳозир кам кам одат кардесем. иншоаллоҳ ки худоҷон кӯмак мерасона мода ва мо одат мекунем да иҷа. алҳамдулиллаҳ мо ай иморот хона харидем, ай аҷман хона харидем. хонаи мо ай Дубай, ай ҳамо аэропорти Дубай 20 минута раҳ дорай. ҳатто 20 минутам не, ай вайда наздиктар. дарозаи мамзар бо наздиктарай. касе ки иморотда зиндагӣ кунад медона ки шарҷа, аҷман, Дубай ҳамаш қариб ки якҷодан. хай шарҷа калонай, территорияш хеле васеъ шида рафтагӣ, вале мо ба шарҷа як бордюр ҷудо мекунамон. ягон рӯз раҳ баромадем, ман нишон медиҳам шумода духтаро. як қадам исмонди агар уже шарҷада мерасем. хел мо ба шарҷаю аҷман ҳам хеле наздикай. шарҷа боша ба Дубай ҳам хеле наздикай. хай иморотда зиндагӣ мекардагио медонам.
домон 3 этажай плюс 6 этажи дига бо парковка дорад и граунд флор дорад. агар иноя ҷамъ кардем хонаи мо дар 14 этаж ҳисоб мешавад, а так 7 этажай. мо хонамона 1 миллион дирҳам харидем, где-то $280,000 мешавад духтаро, плюс чарҷ сервис ҳар сол буваемети $4,000 мешава амхел. барои парковка алоҳида сум додагием, парковкаша харидагием барои мошинмон. виллаи пемон планкати харидесем, агар ки мо истодани бошем иморо да вилла мегзарему иҷоя аренда метиҳем. агар ки тоҷикистон рафтаниам бошем ба ҳар ҳол бо иҷоя аренда метиҳем. барои ҳамон мода фарқ набуд ки яке ҷой гирем, главное хона тайёр боша, ҳамуда мо ҳамҷа харидем. ҳама медонад ки ҳамин дубайда ҳамин аренда додани хона хеле фоидаовара, барои ҳамон мо харидеми хоная. савол дар бораи мактаби кӯдакои мо ҳар сеш дар American School мехонанд. $20,000 да скидка кати барои ки се кӯдак будан, барои ҳамун скидка кардан $20,000 да ҳар сеш мехона. да дохил мешава юниформошон, китобошон и пули хонданшон. мо транспорту столовия выбор накардем алоҳида. иҷада ҳама ланчбокс тайёр мекунад кӯдакошна метия, барои ки ҳамун столовишда ҳамхали бутерброду попкорну ову сок, ҳамхали чизое ки айхона карда мешава, ҳамхали ино метиҳанд. ранги столовияи худ мо несте ки хӯрок тайёр кунам битиҳанд кӯдакода якумадаём хали нест, фақат ҳамин фастфудай. барои ҳамун ланчбокса ҳама худаш тайёр мекунад и кӯдакошда метия. намедонам барои чӣ бисёриҳо савол метиҳанд ки шавҳари ман чӣ миллатанд. шавҳарам тоҷиканд, ҳамин местни ай душанбеянд, миллатшон тоҷикай. бо саволо мешавад ки шавҳари ман чӣ коранд. шавҳари ман компания доранд, плюс бо бизнесҳои худшон доранд. аз рӯи ҳамин компанияшон айди гирифтану моям иншоалло ки аз рӯи ҳамин айди ва иқома мегирем. бо савол метиҳанд ки мо шаҳрвандии иморота дорем ё не. иморот бегунода шаҳрвандӣ наметиҳад. ҳозир бо камкамом хел гап шидесае ки агар ки бизнесмени калон бошӣ, шотуда маблағи калон дошта бошӣ, мумкин ки шаҳрвандӣ тия, фақат ҳамин барои иқомат. ҳоли документҳои мо ҳамаш тайёр шавад, иншоалло ман баъд як видео карда полностью дар бораи дубай, дар бораи кор кардан, дар бораи ҳамин документатсияша чӣ хел гузарондан, дар бораи хона харидан ҳамаш подробно иншоалло ки видео мекунам. барои чӣ ҳоли намегум, барои ки мо ҳоли то охира документҳои накардагӣ нестем, ҳоли иқомаҳои мо шидагӣ нестанд. ман мехоҳам ки ҳамаша аввал аз сари худмон гузаронда, баъд рӯи таҷрибаи худмон маълумоти дурустием. бо савол шида буд ки барои дар иморот зиндагӣ кардан чӣ забонҳое бояд ки донӣ. асос забони англисия бояд ки донем, хай бо плюс забони арабиам агар ки донистен бо хубтарай. ҳамин корхонаҳошонда, вазоратҳои ҳамин ҳукуматида ҳамашда бо забони арабӣ гап мезананд, забони англисӣ катиам гап мезананд, вале ҳамаш донандаҳои забони арабиянд. барои ҳамон хуб мешавад ки ҳардуша агар ки бидонем беташвиш дар ҷо кор карда метонем ва зиндагӣ карда метонем. асосан ҳамин саволо будан дар комментариҳо. ман кӯшиш кардам ки ба ҳар яки ӯ ҷавоб диҳам шумода. иншоалло дар бораи дубай полностью видеои алоҳида карда, баъде ки ҳамаша худмон гузарондамаи сармон, аз рӯи таҷрибаи худмон баъд видео карда ба шумо иншоалло ки маълумот метиҳам. ташаккур духтаро ки видео то охирша гӯш карден. иншоалло ки ба ҳамаи саволҳои додаи шумо ҷавоб додам. бо чӣ саволҳое ки дошта бошен дар комментариҳо нависен. ман кӯшиш мекунам ки ба ҳар як саволи шумо ҷавоб диҳам. то видеоҳои оянда, худоҳофиз.